нишасти 166-умин маҳфили ганҷи сухан дар толори факултети филологияи тоҷики донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров бо иштироки дӯстдорони илму адаб ва устодону донишҷӯён баргузор гардид. роҳбари маҳфил адабиётшинос Саид Умрон Саидов маҳфилро оғоз бахшида ишора кард ки мавзӯи навбатии маҳфил ба 85-солагии шоири муосири тоҷик Озод Аминзода бахшида шудааст. ҳамзамон дар маҳфил шоирии халқии Тоҷикистон Фарзона аз хотираҳои худ дар бораи устод Озод Аминзода ёдовар шуд ва аз хислатҳои неки инсонии шоир қисса кард. استاد آزاد امیرزاده در این میانه بازم روشن‌ترین انسانی بودن، نجیب‌ترین انسان و این کودکاشان پسابندای عزیزشان حتما انسان‌های نجیب دیگری می‌آیند که بشارت‌های استاد آزاد امیرزاده را، محیدین امیرزاده را، بشارت‌های کمال را، عمه عزیزشان بیبی شریفه را برای ما و شما بازگو می‌کنند. оид ба навгониҳои илмиву адабӣ датсен мудири кафедраи адабиёти муосири тоҷик Субҳони Аъзамзод маъруза намуда 7 китоби тозанашри адабиёти муосири тоҷикро нақду баррасӣ намуд. Сарояндаи ишқи ватан ва муҳаббати инсон бо чунин унвон номзади илмҳои филологӣ Сурайё Ҳакимова дар бораи хусусиятҳои шеъри Озод Аминзода ва мавзӯъу мундариҷаи мероси адабии шоир изҳори назар кард. چون در عالم شعر و ادب تولید شده و به وای رسید، صداقت و محبت بی اندازه به سخن داشت و این محبت شاعر در صفحه کتاب‌های شعر او هنوز به رسالت و اصالت شعر عمومی فارسی وفادار است. баъдан аз ҳамкорону ҳамнишастони Озод Аминзода Мавлуда Шарипова, аз шогирдони ҷонии шоира Адибаи Хуҷандӣ, додари Озод Аминзода шоир ва журналист Муҳсин Аминзода ва муаррихи номвар Усмонҷон Ғаффоров хотираҳои ширин ва неки худро аз шоира ёдовар шуданд. Озод Аминзода 1 октябри соли 1933 дар шаҳри Хуҷанд дар хонадони шоир ва тарҷумони моҳир Муҳиддин Аминзода чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. соли 1958 баъди хатми донишкадаи давлатии омӯзгории Ленинобод ба номи Киров, солҳои 1971-1987 дар рӯзномаи вилоятии Ҳақиқати Ленинобод фаъолият намуда, аз соли 1987 то ба нафақа баромаданаш раиси шӯъбаи Ленинободи бунёди фарҳанги Тоҷикистон будааст. 7 июли соли 2009 аз олам даргузаштааст. шоира муаллифи китобҳои сатрҳои нахустин, Бо ёди ту, Чашми бедор, Дилбари саҳро, Пайроҳаи сабз, Сипос, ёди ширин ва ғайра буда аз худ мероси бое ба дӯстдорону ҳаводоронаш гузоштааст. Зуфрат Тӯйчев, Бобоҷон Олимов, Фуруғ.